бояд то турсукта биковемад. То турсук чира мековӣ? Уҷа опасняй. Натарс яке вохӣ. Фақат як одам метавонад бидуряд дар он. ҳамиҷа ждат кунед. Ждат мекунем. чӣ дард доре бо гурӯҳи Асомдин Рекорд? гапома бо диққат гӯш куну дар ёдат бигир, фаҳмидӣ? Оҳо. бояд моро подчиняться кунӣ, ванагарна маҷбурӣ мекунем ин кора, фаҳмидӣ? гурӯҳи Тоҷикблог ва гапнадорон бояд ҷавоб диҳанд дар пеши мо. гӯшка мематӣ. шумо ке ва бо кӣ сар кор гирифте? диққати Асомдин Рекордс ҳеҷ касе дар пеши мо. шумо бичам биде ва бичам мемоне. хубуш бе шумо моро подчиняться кунӣ, фаҳмидӣ? мо туро гуфта будмо дохӣ. агар ба хубӣ подчиняться накунӣ, маҷбурӣ ҳатман моро подчиняться мекунӣ. ин охирон бора мегӯмад, ай Тоҷикблог ва гапнадорон бояд ҷудо шавӣ, фаҳмидӣ? кие шумо? бара гум шавсе. با سلاح پیش خرلف در آمدن نمیتونی. بگی نه آخه. медонам ки ту аз тарафи репероӣ. шумо бо ин реп фарҳангу маърифати тоҷику тоҷикистона пас мезанед. медонӣ ту ира? бира ба портали рап тиҷитон бифаҳмон ки коре кунанд ки реп ба фарҳангу маърифати мо зарар натия. хатя ваёра ба ғайр аз гулако ягон кас дига гӯш намекунад. ира бугӯшу.
салом, Хайруллоев. омадам ки суҳбат кунем, на ин ки ҷанг. ва агар гӯшмо накунӣ, худо медонад. гӯш мекунем. ба ҳамнавоам гуфта будам ки моро шарик бигира. ҳамнаво нест дигар. ваям одамгариро намедонад. бало ба паси ӯам. чӣ хизмате аз дасти мо омад ба ҳамнаво кардем. аммо ҳозир мебинӣ ки дӯстӣ бо ҳамнаво бурида мешавад. яъне дар ҷои ҳамнаво ба шумо дӯсти дигаре лозим. ҳо ҳамин хелай дар ҷои шохи ту мешай. хуб гӯш кӯ, Хайруллоев. набояд бо таҷикблог ва гап надорум ҳамкорӣ кунӣ. ва ё вақтҳои охир ҳам таҷикблог ва гап надорум халқи тоҷика фиреб доранд. ва ё ҳатман дар назди халқ ҳатман ҷавоб метиҳанд. нобуд мешаванд. буга ки бо ма ҳастӣ? бе ягон хати хабар меоиву моро метарсонӣ, баъди ҳеҷ хел боварат кунем. ма бовар намекунам ин хели одамора. мода фарқ надорад. бовармон мекунӣ ё намекунӣ, бояд набошӣ қатъӣ ва ё. як чизи дигарро ҳатман бидон ки душмани ва ё дӯсти ман аст. дӯсти ва ё душмани ман аст.